Телефони Poco X6 Pro барои навигатор ва барои бозӣ кардани PUBG. Телефони Poco X6 Pro дар аксия мондагӣ. Assalomu alaykum, salom akasa, sozan хубен. Телефони Poco X6 Pro ра мо як ҳафта пеш дар аксия монда будем дар нархи 28990 рубл. Як не 28990 рубл мо як реша уже фурӯхтем ва дуюм реша овардем бо 28990 буд. Оз бо барои шумо дар аксия мондем. Медонед чанд сум дар охири видео гап мезанам. Телефони Poco X6 Pro 256 дар дри коробка 67 турбо зарядка дорад, қатиб кабели хидаш ва чихоли якта дига сиёҳ дорад необычный ва якта дига симак барои сим-картави кардан. Дар ҷа бошад чихо қатъи документҳо, симак барои сим-картави карданак, 67 турбо зарядка, 256 расветкаи жолти, чорни ва сериш аст. ва беғарз ай телефони арзон харидорӣ мекунед дар аксия будагира, ки дига подарка аст. Ба тамоми шаҳрҳои Россия ва Туркистон доставка кардан метавонем. Барои заказ бошад номерҳо дар рӯи экран, нархи бошад 27500 рубл кардагим. Шумо заказ мекунед ба тамоми шаҳрҳои Россия, мисол дар дига областҳои шаҳр бошед, через почта равон мекунед, дар Москва бошед, агар заказ кунед то метротона доставка мекунед. Тоҷикистон бошад дар 3 рӯзи корӣ мераса ба самолёт равон мекунед. Дар душанбе бошад то душанбе курьер дар дастон мебарад мерасонад. нархи ра гуфтум 27500 рубл. Телефон барои навигатор, барои бозӣ кардан. Касоне ки Poco X6 Pro доранд дар комментарий нависем, комментарии шуморо ажда дорем бароиш ки телефон гарини бақувват барои навигатор, барои бозӣ кардан ва метавонем барои суратгирӣ ҳам истифода барем. ҳатман комментарии шуморо ажда дорем ва заказҳои шуморо тоҷ ажда дорем. Телефон дар нархи 27500 рубл. Дар ягон ҷо ин нарх нест.